бахшида ба рӯзи милитсия дар кӯхи фарҳанги шаҳри Исфара ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид, ки дар ҷараёни он роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҷомеаҳои меҳнатӣ, ҳайати шахсии шӯъбаҳои якум, дуюм ва сеюми Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара, собиқадорон, иштирокдорони таҳкими сохти конститутсионӣ ва оилаҳои кормандоне, ки зимни иҷрои вазифаҳои хизматӣ фафтиданд, ширкат доштанд. раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода бо баробари изҳори таҳнияту муборакбодӣ ба ифтихори рӯзи милитсияи тоҷик, таърихи таъсис ва ташаккулёбии мақомоти корҳои дохилии кишвар, нақши он дар таҳкими истиқлолияти милливу давлатӣ ва фазои осудаву ором дар кишварро тазаккур дод. зимнан гуфта шуд, ки кормандони милитсия дар давраи соҳибистиқлолии давлатамон санҷишҳои талхи таърихиро паси сар намуда, дар таъмини амнияти давлату миллат саҳми арзанда гузошта, борҳо исбот намуданд, ки барои онҳо арзишҳои ватан, истиқлолият, ваҳдат волою муқаддасанд. маҳз ҳамин истодагарӣ ва садоқати онҳо ба савганди ҳарбӣ буд, ки дар сарзамини аҷдодиамон фазои орому осоишта ҳукмфармо буда, мардуми тоҷик баҳри ободии ватани азиз саъю кӯшиш ба харҷ медиҳанд. бино бар гуфтори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти корҳои дохилӣ, дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ дар ҳифзи арзишҳои олии давлатдорӣ, таъмини амнияти давлат ва ҷомеа, яъне волоити қонун нақши калидӣ доранд. метавон гуфт, ки таърихи ташаккул ва рушди мақомоти корҳои дохилӣ аз саҳифаҳои бисёр ибратбахш ва намунаҳои заҳмати фидокоронаи ҳайати шахсии он иборат мебошад. мусаллам аст, ки расидан ба истиқлолияти давлатӣ саҳифаи наверо дар таърихи милитсияи тоҷик оғоз намуд ва шароит фароҳам овард, ки кормандони он бо дарки баланди худшиносии миллӣ ва ватандӯстӣ баҳри ҳимояи ин неъмати гаронбаҳо камар банданд. мақомоти милитсияи тоҷик бахусус дар давраи аввали соҳибистиқлолии кишвар бо вуҷуди мушкилоту монеаҳои зиёди он рӯзҳо якҷо бо дигар мақомоту сохтори низомӣ аз уҳдаи иҷрои масъулияти басо муҳиму душвор барқарор кардани сохти конститутсионии давлат, тартиботи ҳуқуқӣ ва волоити қонун сарбаландона баромаданд. кормандони далеру шуҷои милитсия дар шароити тезу тунд гардидани вазъияти сиёсиву ҷиноӣ дар кишвар ҳимояи ватан ва халқу миллатро аз ҳамаи арзишҳо боло дониста, барои таъмини ояндаи дурахшони кишвар ва зиндагии орому осудаи мардуми он талошҳои зиёд намуданд. мақомоти корҳои дохилӣ чун пештара дар мубориза бо ҳама гуна ҷинояткориҳо, хоса дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои хусусияти террористиву экстремистӣ дошта пешоҳанг буда, имрӯз бо таҷҳизоту дастгоҳҳои замонавӣ таъмин гардида, сатҳи дониш ва малакаи касбии ҳайати шахсӣ боло меравад. дар ин радиф саҳми мақомоти корҳои дохилии шаҳри Исфара дар ҷоддаи мубориза алайҳи падидаҳои нави ҷинояткории муташаккил аз қабили терроризму экстремизми динӣ, одамрабоӣ, гаравгонгирӣ, хариду фурӯши одамон, муомилаи ғайриқонунии яроқу аслиҳа ва маводи мухаддир, куштор ва ғоратгарӣ зикр гардид. дигар баромадкунандагони зимни суханронии худ аз ҷумла қайд карданд, ки милитсия яке аз шохаи тавоно ва нерӯманди ҳар як давлат буда, оромии сиёсӣ, низому тартиботи ҷамъиятиро дар ҳама давру замон таъмин менамояд. кормандони милитсия доим дар сафи пеши мубориза бо ҷинояткорӣ, ҳуқуқвайронкуниҳо ва дигар зуҳуроти номатлуби ҷомеа қарор дошта, ҳуқуқҳои шаҳрвандонро ҳифз менамоянд. зеро мардум дар симои кормандони милитсия ҳимоятгарони худро мебинанд. дар ҷараёни ҷамъомадӣ мазкур ҳамчунин аз ғамхории доимии мақомотҳои давлатӣ дар самти фароҳамории шароити созгори корӣ ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ёдоварӣ карда шуд. дар идомаи чорабинӣ дар вазъияти тантанавӣ ба як гурӯҳ кормандон ва собиқадорони соҳа барои ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, садоқат ба ватану миллат, пуршарафона иҷро намудани вазифаҳои хизматӣ, иштироки фаъолона дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ифтихорномаву сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуданд. ҳамзамон ғолибони озмунҳо бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик низ қадршиносӣ гардиданд. барномаи ҷолиби идонаи фарҳангӣ анҷомбахши чорабинӣ гардид.